Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум бародарони муҳоҷир. Ман модариам писарчаи бемор. Ози мо дар банистаи шаҳри Санкт-Петербург қарор дорем. Ба мо ҷарроҳӣ гуфтанд ҳафтаи дигар рӯзи душанбе. нархи ҷарроҳиишон вазмини бад гуфтанд. агар имкониятатон бошад барои дастгирии охирати худатон каме ҳам бошад ба мо дастгирӣ кунед. кадомед ки натавонед дар ҳаққаш дуо кунед. ба мо нархи операсия 466,000 рубли русӣ гуфтанд. бояд то ҳафтаи дигар пардохт кунем. кадоме аз шумо метавонед ба мо дасти хайр дароз кунед, кадоме ки натавонед дар ҳаққаш дуо кунед.